ассалому алайкум тамошобинони азиз ва меҳмонони канали мо. Шодазон ҳастам, ки боз ҳам дар канали мо ҳузур доред ва видеои имрӯзаро тамошо карда истодаед. Умед дорам, ки мондани лайкро низ фаромӯш нахоҳед кард. Имрӯза видеода ман мехоҳам барои шумо намихел паплинои беҳад хушрӯви навинкара нишон диҳам. Сифатҳои олӣ доинган ҳамаш ва гулҳои чӣ хел гум шумода гулҳои нодир, гулҳои беҳад фасон. Ҳамин намуд паплино, ки бо сангчаҳои дизайнерӣ оро дода шудаанд, ино нархошон 160 сомонӣ. Марҳамат, нархи донашай. Барои агар оптум гирифтан хоҳед, метавонед боз нависед. Ма бо пурратар мефаҳмонам. Ҳамин сангчаҳои дизайнериам чанд намуд мешавад, тамошобинони азиз. Вай ҳозир аст, ки баъзеҳош дур-дуртарак задагиай дизайнерӣ ва ё шояд ки арзонтар бошанд, ё ин ки сангчаҳошон ваяй дуюм сортай. Хулос, ки худтон омадед, бо аз наздик як бор бинед, муқоиса кунед. Вале айни замон ин видеое ки ман карда истодаам, чун аз наздик мебинам, беҳад сангчаҳошон хушрӯвай тозаи якум сорт. Марҳамат, видеора ман аз Корвон, якум дарвоза, тарафи Пажарка ба навор гирифтагӣ ҳастам. Метавонед омада худтон бо аз наздик бинед. Иҷада бо ҳаст анамихел гулҳои хушрӯ. Чӣ хеле ки гуфтам 160 сомонӣ дизайнериёш. Ана ин намудош бошад доингора 110-120 сомон. Сангчаҳои 3Dш, сангчаҳои бисёраш. Сангҳои камуш бо арзонай. Метавонед бо дар бораи сангҳои камуш нависед, бо пурратар ман ба шумо мефаҳмонам. Бинед, кадом ранге ки хоҳед ҳаст. Ҳамаш гулҳои навинка. Ана иҷада яъне гулош комбахтияй, фиолетовую коричневиш. Бо ҳаст анамихел гулҳои калондор. Имсол рости гап беҳад гулкалон бисёр омадагӣ ҳаст. ҳозир гулмайдорам ба навор гирифтагӣ ҳастам, нишон медиҳам. Ина ин намудош бошад дубайси киёян. Бисёрам иҷадам гулош хушрӯвай. Инора 160-170 сангҳои бисёраш, сангҳои камуш бошад 130-140 сомон, вобаста ба ҳамин гулош. Баъзеҳош рости қиматтар омадагиянд, аз сабабе ки бисёр мехаранд, кам мондагиай. Соҳибкоро камакак нархшона қимат кардагиянд. Марҳамат, ҳам дубайский шолк ҳаста иҷада, ҳам паплинаш. ҳамин гула бисёртар харидорӣ мекунанд. дар иҷа нигина ҳамон қулова вайш паплинаш, ҳамин сирх. Ин нархаш ҳозир 190 шидагиай ба фикрам. Рости ҳамеша напурсидам. И баъзан вақте ки бисёр меояд бозорда арзонтара 150 сомон, 160 сомонай. Ҳозир ки кам шидагӣ ҳаст, анамо паплин камакак нархша бардоштагиянд. Хулос, дигар намудоша бинед, пурратар аз дур бо гуфтам ба навор гирифта нишон диҳам. Инош бошад доинган. Доинго ҳам ҳамин хел анамин сангҳое ки 3D доранд 120 сомон, 130 сомон. Сангҳое ки зиёдан хушрӯво якум сорто. Дигарош бошад кадомаш ки сангаш камай 100 сомон, 110 сомон. И вобаста ба гулшай. Баъд баъзан медонед хелай нархош чӣ фарқ мекунад ҳамин доингора? Аз рӯи анамин сангчаҳош ва аз рӯи сифаташ, аз рӯи гула навиш. Яъне ки бори нав камакак қиматтарай, бо мешавад ки агар бор бисёр шава ё ки вақте вориди бозор гашт, талабгори ҳамун гул камтарак бошад, мебинед ки як ҳафта пас, 2 ҳафта пас аллакай нархи вай арзонтар аст аз нархе ки дар аввал буд. Иҷада бо ҳаст анаи хел паплино дизайнерскиё. Иноям ҳам хелай нархошон 160-170. Баъд як чизи дига ки анаин чоркунҷаҳои квадратикора Мадина шумода 100 сомоно 95 сомоноша нишон додум ва ё доинги тоза набудан. Ана ино бошад доинги тозаянд. Марҳамат, тамошо кунед.
агар ба шумо дар кор бошад нависед. Ана ин намудошам ҳамаш 160-170 сомон. ин нархи донаша гуфтаистам. Дӯстони азиз, такрор мекунам, агар ба шумо бисёр дар кор бошад пас нависед. Мо доставка дорем. Нархи оптовуш бо арзонай. И аллакай дигар дуконай. Иноям ҳамихе нархошон 160 сомонӣ дизайнерскиё. Игло як вақт омада буд, бо аз байн рафт, рости гап кам шид. Ана боз омадагӣ ҳаст. Барои ҳавай ба навор гирифта ба шумо пешниҳод карда истодам. Ин навора боша ма аз Корвон тарафи пажарка нулевой дарвоза якум ряд ба навор гирифтагӣ ҳастам. Ҳамин якум ряд бештар паплино ҳастам. Паплинои ҳам барои оптом ва ҳам барои дона. Касоне ки дар Тоҷикистон ҳастед метавонед омада бо худи шумо аз наздик бинед ва хости дилатона интихоб кунед. Набинед ҳамин и дуконе ки ҳозир ма ба навор гирифтагиам қариб ҳамаи дизайнерош 160 сомонианд. нархи ҳамин донаш бисёрам гулҳои хушрӯ доштиян. ино рости и дукона бори аввал ма видео кардистам. набинед иам сангчои дизайнерӣ дорад. ёдовар мешавам ки ҳамаи он паплиное ки ман нишон дода истодам дар имрӯза видео қариб ҳамаш дизайнерски сангчоянд ва кадомеш ки сангаш мисол камай, ҳамаи ҳамин паплиное ки агар санги дизайнерӣ надошта бошанд ва ё арзонтаранд. ина ин намуд боша як дона мондай. ба ҳар ҳол гуфтам шумода нишон тиём. агар ба шумо махсус шуда бошад метавонед аз дигар ҷойҳо ҳам тамошо карда бинед. иҷада ҳамин хел 3D сангчоҳоро нишон додан. Паплинои гулмайда и 3D-ёшон беҳад наздик сангчоҳош задагиай 150 сомонӣ. агар нав ёд дошта бошед 130 сомонӣ гуфтума сангчоҳи 3D-ра ва ё камакак дуртар буданд. ана ин намудоша бинед чӣ хел наздик сангчаҳоро дода шудагиай 150 сомон гуфтанд. нархи донаш бисёрам хушрӯ. ана бинед аввал 3D-ора ҳама хел мезаданд сангчоҳра. ҳозир бошад 3D камакак дуртарак шидагиай. набинед сурхам аст, кабутам аст, гулмайдо кадом намуде ки хоҳед пайдо карда метавонед. баъд аз ана ин сабза бинед. рости дар видео хушрӯ наомадаи сабз рангаш, вале чун аз наздик мебинед боварӣ дорам ки рангаш ба шумо писанд хоҳад омад. ана ин евростилам хушрӯвай чоркунҷа бо ҳаст аз ана ин намуд доинг. аз ин нусха вай паплини прастоишам ҳаст, вале дар ин ҷо паплини якум сорчай. чӣ хеле ки мебинед инҷа боз ҳам сангчои дизайнерӣ. гули нав ҳамин намудаш ба фикрам камака қиматтаракай барое ки гули камай. анами зардаш 170 боша ё 180 ам хеле. инош боша дига ҳамаш кадомеша гирифтан мехоҳед ба мо гуфтанд ки 160 сомонӣ метиянд. хулас метавонед ки ба мо нависед бо ма пурратар мефаҳмонам. бори дигар такрор мекунам ки сангчои кам 100-110 сомонай. сангчои дизайнерӣ аз 120 то 150 сомонай. ҳамин чизора ба назар бигиред ва ҳангоме ки ба бозор меоед ҳаматарафа худтон муқоиса карда бинед. ина бинед иҷада чӣ хел паплинои хушрӯ хостам шумода нишон тиҳам. анамин намудоне ки дӯстони азиз доинг нестанд, слиманд, яъне ки мулоим нестанд доингбурӣ, вале сиваёшон нархошон айни замон ҳамчун доинг омада истодааст. аз дигар намудое ки то ҳоло нишон додам ва ё ҳамаш доинг буданд. наи сафеда бинед бисёрам хушрӯ метова. и паплини слиман иам сангчаи дизайнерӣ катиёро дода шудагиай.